Неки ҳами гуфти Шаҳром, ку ҳами одам ҳастай вообще да ҳами ҷоҳо. Хонора би, инҷа да заказ дорум. Ира би, и тозагира би, охе ҳичка нест, одами зинда нест. Худо зад, ишам саг дора, чӣ саг шаби. Hi. Hello. How are you? I'm good, and you? Good. He's very friendly. He's Oh, really? Come on, Oz. Good morning. Good morning. I've been here. Oh my God, what a cute! What a cute baby! Door just over the last couple of days. I don't think the kids have been pulling on it, but it's not. Just Can you tell what's wrong? And here's, I can see just a little, it's open and it should not be open. Right. Okay, the temperature is going out. I can give you my numbers if you change your mind. Sure. Okay? Yeah, that would be great. Хит кунен, холодильник шон гарани қимате. Мо хай гарантия дорем, ҳамунҷоро занг бизанем, обратно биёянд, соз када битонанд. Агар ки накунанд, ҳама туда обратно занг мезанам, заказ ка запчастя. Ҳами ай ҳама да кори байда чия, ки говорить кардани клиент беҳад қинда, ки созиш бикуна. Дар инҷа мошинта маҳкамам накунӣ, ҳеҷ ка ҳеҷ намекуна, наметиза. Аюна биқагиш не. Thank you so much. My pleasure. Have a good day. You too. Ҳай, барои омадагим 43 доллар. Мега, дари ручкама бояд алиш кунам. Ма туда занг мезанам. Номерома додам. Вот такие вот дела. Мухлисои ман.